дар ин намоиш мехостем баҳратон ҷамъ кардани ё худ замъ кардани сурат ба текст ё ин ки кори тексту бо суратро нишон дода бошем. Барои мисол мо матн дорем, фарз кардем ки матн дорем ва ба матн мехоҳем сурат, акс, рисунок пайваст ё худ монда бошем. Барои ин интихоб мекунем вставка ва инҷо ҳаст значок рисунки. Инро интихоб мекунем ва чун ин гӯем диалогови окно баромад, ба шумо шояд дигар намуди диалогови окно мебарояд. Агар дигар намуди диалогови окно баромад, шумо бояд интихоб кунед автономно ё ин ки из файла. Албатта агар шумо донед ки дар кадом папкаатон суратҳо қарор доранд, албатта метавонед тариқи ин проводник он папкаро дискрои худ интихоб кунед ва файли суратро ёфта монед. Агар набошад, барои мисол инҷа диски C интихоб мекунем ва мо бояд формати суратро донем, яъне мо ҷои суратро намедонем дар куҷо сурат аст, лекин мо медонем ки формати сурат ин JPEG ё PNG аст ва ин мегузарем ба қисми поиск. Дар ин қисми диалогови окно ҳаст пункти поиск ва инҷо бо забони англисӣ барои мисол менависем JPG, яъне JPG ин формати сурат аст. Бо ин роҳ метавонед дилхоҳ файлро ёфта бошед, на танҳо дар даруни диски C, инчунин аз инҷо ба компютер дароед ва ана дар ин қисм метавонед дилхоҳ матнро нависед ва ёфта гӯем истифода баред. Яъне расширени файлро шумо бояд донед ки мисол Word in Doc, Excel, XLS ва ғайра. Хуб, бармегардем ба диалогови окнои Word ва чун JPEG навиштем, программа ба шумо то ҳадди имкон суратҳоро меёбад ва агар ин JPEG ба шумо лозима суратҳоро наор, метавонед ситорача нуқта JPEG нависед. Яъне ситорача маъни дорад ки дилхоҳ файл нуқта JPEG, яъне формати JPEG, яъне формати сурат аст. Компютер чун действият мекобад ва ба шумо дилхоҳ гӯем суратҳоро меёбад. Албатта хуб мешавад агар шумо худатон донед ки дар куҷо и компютертон сурат аст, барои он ки шумо аз он истифода баред. Барои мисол метавонед ба папкаи изображения ворид шавед ва онҷо бисёри вақт суратҳои стандартии Windows ҷой шудаанд ва барои мисол интихоб мекунем ягон намуди сурат. Барои мисол ин аксро интихоб мекунем, мегирем баъди оне ки интихоб кардем ставить ё enter интихоб мекунем ва чун сурат ба файл, яъне ба тексти мо ҳамроҳ шуд, чун мебинед ана дар чор тарафи он ин намуд давра шакл доирачаҳо ҳастанд ки тариқи он метавонед бо кнопкаи чап пахш карда суратро калон ё хурд карданӣ бошед. Чун суратро ба матн мондем, як мушкиле аст ки мо наметавонем онро дилхоҳ ҷо оварда монем, чун сурати мо бо матн гӯем ҳоло зиддият дорад, чун ӯ низ формати матнро дорад ва барои он ки формат дуруст шавад, инҷо ба мо кушода шуд як менюи нав формат. Агар мо аз сурат бароем, формат гум мешавад ва мо суратро интихоб кардем, формат пайдо шуд. Хуб, инҷо мо метавонем интихоб кунем обтикани текст ҳам ҳаст, инҷо онро кушоем ва инҷо аст пункти сквозной, ё ин ки дар худи расм кнопкаи ростро пахш мекунем. Инҷо низ ҳаст обтикани текст ҳам, аз инҷо чун сквозной интихоб кардем ва чун мебинед акнун мо метавонем суратро бо дасти чапи мушка дилхоҳ ҷой барем, дилхоҳ ҷой монем, размерро калон хурд кунем, аз ин қисмаш метавонем тоб диҳем ва чун мебинед матн худаш сурати моро дар гирдаш ҷамъ мешавад ва ягон мушкиле эҷод намекунад. Истифода баред, ҳатман ба шумо дар оянда лозим мешавад.